маросими таҷлил аз 150-мин солгарди рӯзи матбуоти тоҷик бо тақдими ҷоизаҳои Абулқосим Лоҳутӣ, ҷоизаи Иттиҳодияи журналистони Тоҷикистон ва унвонҳои Аълочии матбуот ва фарҳанги Тоҷикистон, тӯҳфаҳои хотиравӣ ва ифтихорномаҳо ба журналистон ва кормандони бахши матбуот баргузор шуд. ҷоизаи Абулқосим Лоҳутиро дар соли ҷорӣ дар 4 бахш ба 8 нафар хабарнигорон ва муҳаққиқони бахши журналистика тақдим карданд. ва агар аз соли гузашта то имрӯз мо вазъияти матбуотро таҳлил кунем, таҳвилотҳои хеле зиёде рӯи кор омаданд ва на фақат аз нигоҳи теъдод, балки аз нигоҳи сифат корашон куллан тағйир ёфтааст. савринисои давлат 8 нафар донишҷӯ ва кормандони ҷавони бахши матбуот ба ҷоизаи Воҳид Асрории Иттиҳодияи журналистони Тоҷикистон низ қадр карда шуд. афзоиши тақдими ҷоизаҳо ба нашрияву радио ва телевизионҳо инчунин ситоиш аз беҳтар шудани вазъи матбуот дар ҳоле аст, ки матбуоти тоҷик бахусус дар як соли ахир дар рӯбарӯи буҳрони шадид қарор гирифтааст. теъдоди нашри рӯзномаҳо поин рафта, сифати матолиби онҳо камрангтар шудааст. имрӯз расонаҳо ҳам вазъи баъди молӣ ва ҳам вазъи баъди ками хабарнигорӣ доранд ва ростӣ ки на то он ҷое ки мо хонандагон мехоҳем, матбуоти тоҷик имрӯз талаботи моро қонеъ карда метавонад. зеро дар як ҳафта як бор нашр шудани онҳо, хоб теъдоди кам нашр шудани онҳо ва ҷои матбуота танг кардани расонаҳои онлайнӣ мисли хабаргузориҳо ва шабакаҳои иҷтимоӣ ки доранд, оҳиста оҳиста ҷойгоҳи матбуотро мисли дигар кишварҳо дар Тоҷикистон ҳам танг мекунанд. аммо муҳтаво ва матолиби нашр шуда дар матбуоти Тоҷикистон таи 2-3 соли охир як каме поин рафтааст, коҳиш ёфтааст ва мушкилотеро низ дар пай дорад. як сабаби поин рафтани сифати матолиби нашрияҳо ва кам гаштани теъдоди нашри рӯзномаву ҳафтаномаҳо мушкили дастрасӣ ба иттилоот, махсусан аз ниҳодҳои давлатӣ гуфта мешавад. ин аст ки ҳатто масъулони расонаҳо мегӯянд аз фаъолияти худ ва муҳтавои нашрияҳояшон қонеъ нестанд. албатта сараввал дастрасӣ ба иттилоъ рӯз ба рӯз маҳдудтар мегардад, чун ба ҳар баҳона наметавонанд иттилоъ ба ҳар омилҳо намешавад иттилоъ ба худи расонаҳо пешниҳод кунанд, яъне ки ниҳодҳои давлатӣ. кори расонаҳои хабарӣ ба вижа нашрияҳои хусусиро афзоиши хидматрасониҳо барои чоп ва маҳсулоти чопӣ ки маъмулан аз хориҷи кишвар ворид карда мешавад мушкилтар кардааст. ин мояи нигаронии ҷиддии нашрияҳо гаштааст, ки таи як соли ахир теъдоди аз нашрияҳо то 50% хонандаи худро аз даст додаанд. имрӯз на танҳо теъдоди рӯзномаҳо, яъне тиражи онҳо кам шуда истодааст, балки худи рӯзнома аз байн рафта истодаанд. масалан давоми як соли охир метавон номбар кард масалан аз байн рафтани қатъ гаштани фаъолияти нашрияи Нигоҳ, нашрияи Вечерни Душанбе ва чандин нашрияҳои дигари суҳавиро ки аз сабаби рақобат нопазир будан ба буҳрони молиявию буҳрони иқтисодӣ маҷбур шуданд ки фаъолияти худро қатъ кунанд. нашрияҳои давлатии Тоҷикистон низ дар як соли ахир дар вазъи начандон хуби молӣ қарор доранд. вазорати молия дар буҷаи соли 2017 сармоягузорӣ аз буҷаи давлат ба ин нашрияҳоро камтар кард, ки боиси қатъ шудани пардохти ҳаққи қалам дар теъдоди аз нашрияҳои давлатӣ шуд. теъдоди дигари нашрияҳои давлатӣ аз ҳисоби обуна ва даромадҳои дохилӣ ҳаққи қалами кормандони худро пардохт мекунанд, ки низ ба вазъи молии он нашрияҳо бетаъсир намондааст.